дуруд тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии ахбори радиои Тоҷикистонро пешниҳоди шумо мегардонем. Дар студия Парвина Самандарзода ҳастам. дар Хуҷанд ният доранд симои шаҳрро комилан дигар ва замонавӣ кунанд. Хабар медиҳад дафтари матбуоти ҳукумати вилоят. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аллакай бо лоиҳаҳои иншооти нав шинос шудааст. Коршиносони соҳаи сохтмон гуфтанд, ки тамоми лоиҳаҳо бо назардошти нақшаи генералии ободонии шаҳр сохта шудаанд ва бояд симои маркази маъмуриро беҳтар созанд. тибқи лоиҳаҳои пешниҳодшуда тақрибан 100 тои онҳо намоиш дода шуданд, ки бар асоси нақша дар кӯчаи Сирдарё сохтмони якчанд иншоот ба нақша гирифта шудааст. ғайр аз ин, дар ҳудуди варзишгоҳи шаҳрии Спартак боз як комплекси биноҳои истиқоматӣ сохта мешавад. дар ин макон дар назар аст, ки 21 бинои истиқоматӣ пайдо шавад. дар хусуси худи лоиҳа бошад, ҳамаи биноҳо 16 ошёна буда, дар наздикии он марказҳои нави маориф, маданият ва тандурустӣ қомат хоҳанд афрохт. дар кӯчаҳои Исмоили Сомонӣ, Камоли Хуҷандӣ, Гагарин, Истиқлол низ иншооти зиёде пайдо мешаванд. дар Кушониён навъи нави чипс истеҳсол мешавад. Корхонаи беҳбудӣ дар ноҳияи Кушониён истеҳсоли чипсро аз меваи хурмо ба роҳ мондааст. истеҳсоли ин нав чипс дар вилояти Хатлон бори нахуст буда масъулон ният доранд онро ба бозорҳои истеъмолии мамлакат ва ҳамчунин хориҷи кишвар дастрас кунанд. феълан дар Тоҷикистон мавсими ҷамъоварии хурмо идома дорад. Муродали Сироҷиддин хонандаи литсей барои хонандагони болаёқати равияи иқтисод мебошад ва Тоҷикистонро дар озмуни байналмилалии Тин Ижл 2022 аз файни забони англисӣ намояндагӣ кард. дар озмун хонандагони 20 кишвари дунё иштирок карданд, вале ҷои якум ва медали тиллоро маҳз хонандаи тоҷик гирифт. хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар Ҷизах як мошини боркаш қоидаҳои ҳаракати роҳро вайрон карда ба қатора бархӯрд. ба ҷои ҳодиса як гурӯҳи наҷотдиҳандагон расиданд. ба гуфтаи Вазорати ҳолатҳои изтирорӣ, ронандаи мошини боркаш қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон карда ба тепловози қатори ҳаракаткунанда бархӯрдааст ва бар асари бархӯрд ронандаи мошини боркаш аз роҳи мошингард берун шуда дар ҳолати боздошт қарор гирифтааст. худи мошин пас аз бархӯрд чаппа шудааст. ҳоло ронанда дар бемористон қарор доштааст. таваҷҷӯҳ намояд ба як хабари варзишӣ. паҳлавонони тоҷик барои қувваозмоӣ ба Абу-Даби мераванд. Тоҷикистонро дар мусобиқаи байналмилалии тоскулоҳи бузург 11 варзишгар намояндагӣ мекунанд. ин мусобиқа бо ҳузури 430 варзишгар аз 66 кишвари ҷаҳон аз 21 то 23 октябр доир мегардад. Тоҷикистонро миёни занон Шоҳида Қаландарова ва Мавлуда Одинаева намояндагӣ мекунанд. миёни мардон бошад Муслимбек Каримов, Шаҳбоз Саидаброров, Маҳмадшариф Наҷмиддинов, Шодмон Ризоев, Ҷаҳонгир Маҷидов, Комроншоҳи Устопирён, Абубакри Акобир, Эмомризо Анварзода ва Темур Раҳимов ширкат хоҳад кард. ёдовар мешавем, ки соли гузашта Комроншоҳи Устопирён, Ҷаҳонгир Маҷидов ва Темур Раҳимов аз ин мусобиқа бо нишони нуқра ва биринҷӣ баргаштаанд. инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. барномаҳои дигари радиои Тоҷикистонро аз рӯи мавҷи 104.7 FM пайгирӣ намоед.